Пул худ ба худаш, нигоҳ кунед, ҳамин худ ба худаш обязательство и пул. Ҳамин дунё ба таваллуд шудед ку, уже расход доред ё не? Ҳамин нигоҳ кунед, ҳамин кӯдак таваллуд шуд, уже расход дорад. Ҳозир ва ягон бе ягон чи, ягон фоидаш нарасидаст ҳеҷ ки ба не ки расходашад. Аз пай ҳамин инсон аз пайдо шуданаш уже расход. Ё гапам хато? Ҳам пайдо шуд, уже всё, расход сар мешавад. Ин дунё аҷоиб. Нигоҳ кунед, не ки баъд аз шумо ақлатуна кор фармедага, ё пула шумо работник ба табдил дода метавонед, то есть коргари беҳтарин ба, ё ки ҳамин як умр ҳамин муҳтоҷӣ қатъи ҳамин пул шумо ба ранги обязательство шуда мемонад то охири умра. Баъд мана ҳамин хел одам, бачае ки ҳамин хел зиндагӣ кунад, нигоҳ кунед, бачае ки ҳамин хел образ барад, ҳамин хел зиндагӣ кунад, як умр кор мекунад, ки лишь бы ҳамин зиндагима таъмин кунам. Хароҷотҳои зиндагӣ пешпеш ин аб пушти ҳавай давида рафтананд, чунки ҳамуна догонять кардан ба успеть намекунад. Кӯдако калон мешавад, ва обеспечить кардан дар кор, як кас касал шуд, ва лечение кардан дар кор, хуна кардан дар кор, фарзандҳо калон шуд, ва диде, ҳамин чи ҳаёташ як умр пул барои вай ин долг.